Если же не возражаете, 27 ноябр дар шаҳри Душанбе ҷаласаи комиссияи муштараки ҳамкориҳои иқтисодии Тоҷикистон ва Туркманистон оғоз ёфт. Яке аз мавзӯъҳои он таҳкими ҳамкорӣ дар бахши нақлиёт ва энергетика аст. Дар ин замина Тоҷикистон мехоҳад содироти гази моеъро аз Туркманистон густариш диҳад. Туркманистон омода аст ин масъаларо баррасӣ кунад. Наша сторона предлагает. туркманистон гази моеъро танҳо тавассути бирҷаи молӣ ба фурӯш мегузорад. аммо дар сурати муроҷиати ниҳодҳои расмии давлатии Тоҷикистон ба ҳукумати Туркманистон, кишвари мо ҳаҷми зарурӣ барои содирот ба Тоҷикистон ва нархи онро баррасӣ мекунад. Серьезно, биржа. нархи як тонна гази моеъи Туркманистон 855 ва ҳамин миқдор гази Қазоқистон $483 амрикоӣ аст. Аммо Қазоқистон содироти гази моеъро ба хориҷа то тобистони соли оянда манъ кард. бо вуҷуди гуфтушунид бо Туркманистон, мақомоти Тоҷикистон умедворанд, ки бо Қазоқистон низ дар ин маврид забони муштарак пайдо хоҳанд кард. дар сатҳи ҳукуматҳои надида мебароем ҳоли масъалаҳоя, чунки ҳоли вай якарафа чӣ кардаги ҳастанд, лекин вай байни мо вайҳо ҳаст, шартномаҳои байни давлатӣ ҳаст. ман фикр мекунам ки масъалаҳо ҳаллу фасли худашро меёбад. бояд мардум аз ин вай хавотир набошад. мо ҳатман ин масъала ҳаллу фасл мешавад. мо вай Қазоқистон ки бениҳоят робитаҳои хуби вай дорем. ин масъалаҳо дар сатҳи ду роҳбари давлат аз он ҷумла масъала ҳаллу фасли худашро меёбад. ба гуфтаи Шарифа Худобахш, муовини вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, қатъи содироти гази моеъ аз Қазоқистон манъи комили он нест. қатъ шудааст, лекин за исключение якчанд компаниҳое ки мо бо вайҳо договор дорем. яъне ки воридкунандагони мо метавонанд аз ҳамон ширкатое ки бо вайҳо шартнома дорад бемалол харидорӣ кунанд. коршинос Абдулло Ашуров ба ин аст, ки Тоҷикистон пойбанди воридоти сӯзишворӣ аз Русия, Қазоқистону Туркманистон нашуда, дар мавриди воридоти гази моеъи Озарбойҷону Эрон талошҳои бештаре анҷом диҳад. албатта тоҷикистон имкон дорад аз русия ва ё туркманистон гази моеъ ворид кунад, вале кишварро намесазад дар ин шароит танҳо вобастаи русия бошад. дар ин шароит чунки гази русия ҳам нисбати гази қазоқистонӣ ҳам гаронтар аст ва ҳам бинобар дур будани масофа боркашонӣ аз русия ба тоҷикистон гарон меафтад ва албатта нархи гази моеъ гаронтар мешавад, ки албатта вақте нархи он гаронтар шуд, ҷаззобияташро аз даст метиҳад, яъне мисли пешин хушхарид нахоҳад буд. Тоҷикистон дар як сол ба 400 000 тонна гази моеъ ниёз дорад. камбуди он сабаби афзоиши нархи маҳсулоти дигар ва болоравии сатҳи таваррум мешавад.